сандуқчаи зулбиё. силсила филми тасвирӣ. филми дуюм. салом манижа. салом бержан, ту ба савол ҷавоб ёфтӣ? Ба кадом савол? аллакай фаромӯш кардӣ. мо Симурғро зур гуфтем, вай розӣ нашуд, гуфт ки аз ман зуртар ҳаст. аз Симур зуртар кист? Ба ин савол ман ҷавоб ёфтам. ёфтӣ? аз Симур ҳам зуртар ҳаст? ҳаст, будааст. нест. Симурғ ба мо шӯхӣ кард бержан. медонӣ Симурғ чӣ хел парранда аст? вай ҳама чизро медонад. вай аз ҳеҷ чиз ва аз ҳеҷ кас наметарсад. вай агар хоҳад ба назди офтоб парида рафта меояд. паруболаш намесӯзад. бо вуҷуди ин аз Симурғ ҳам бузургтар будааст. ман инро аз филми тасвирӣ аз ҳама зур фаҳмидам. ҳозир ин филмро ба ту нишон медиҳам. буд набуд, дар як замон, дар як макон як харгӯшак буд. вай хонаи гармакаку ҷойгаҳи нармакак ва анборчаи пури ғизо дошт. як шаби хунуки зимистон дари хонаи вай бо шиддат гуфта шуд. ту кистӣ? пурсид харгӯшак. ман рӯбоҳам, овоз омад аз берун. дарро кушо, камтар гарм шавам. хонаи ман барои 3 кас танг аст. ман меҳмон дорам, гуфт харгӯшак. кист меҳмони ту? бигӯ ки зудтар баромада равад, вагарна худи ҳозир даромада ӯро мехӯрам. дуғ зад рӯбо. ҳай оҳистатар рӯбоҷон, меҳмони ман нашунаванд. меҳмони ман гурганд. гург, ҷавоб дод харгӯшак. рӯбоҳ номи гургро шунида роҳи гурезро пеш гирифт. аммо дере нагузашта дари хонаи харгӯшак дубора куфта шуд. ту кистӣ? пурсид харгӯшак. ман гургам, овоз омад аз берун. дарро кушо, камтар гарм шавам. хонаи ман барои 3 кас танг аст. ман меҳмон дорам, гуфт харгӯшак. кист меҳмони ту? бигӯ ки зудтар баромада равад, вагарна худи ҳозир даромада ӯро мехӯрам. дуғ зад гург. ҳай оҳистатар гургако, меҳмон нашунаванд. меҳмони ман паланганд. паланг. гург номи палангро шунида роҳи гурезро пеш гирифт. аммо дере нагузашта дари хонаи харгӯшак дубора куфта шуд. ту кистӣ? пурсид харгӯшак. ман палангам, дарро кушо, камтар гарм шавам. хонаи ман барои 3 кас танг аст. ман меҳмон дорам, гуфт харгӯшак. кист меҳмони ту? бигӯ ки зудтар баромада равад, вагарна худи ҳозир даромада ӯро мехӯрам. дуғ зад паланг. ҳай оҳистатар палангтағо, меҳмон нашунаванд. меҳмони ман шоҳи ҳайвонот, шеранд. шер, ҷавоб дод харгӯшак. паланг номи шерро шунида роҳи гурезро пеш гирифт. хоҳ бовар кунед, хоҳ не, ба зудӣ дари хонаи харгӯшак бори 4 куфта шуд. ту кистӣ? пурсид харгӯшак. ман шерам, овоз омад аз берун. дарро кушо, камтар гарм шавам. хонаи ман барои 3 кас танг аст. ман меҳмон дорам, гуфт харгӯшак. кист меҳмони ту? бигӯ ки зудтар баромада равад, вагарна худи ҳозир даромада ӯро мехӯрам. ҳай оҳистатар шерамак, меҳмон нашунаванд. меҳмони ман одам аст. одам. шер номи одамро шунида роҳи гурезро пеш гирифт. харгӯшак аз ҳилаи ёфтааш ба завқ омада дуру дароз хандид. баъд бо тантана ба худ гуфт. дар рӯи замин аз ман донотару аз ман зӯртар ҷондоре нест. аз ҳама зур манам. ман. аммо ногоҳ саволе ба сараш омад. ваҳ, агар ин лаҳза дари хонаи маро худи одам куфта монад, ман чӣ ҷавоб медиҳам? одам ки ояд, чӣ ҳила ба кор барам? аз одам зӯртар кӣ бошад? ана ҳамин тавр шуд. албатта он шаб дари хонаи харгӯшакро одам накуфт, лекин аз тарсу хавотир ӯро то саҳар хоб набурд. харгӯшак фикр кард, аммо ба ин саволаш то ҳанӯз ҷавоб наёфтааст. дар олам аз ҳама зур одам будааст. хайр, маъқул шуд? ба ман
школ шуд. Рафтем, Бежан. Ба Симурғ мегӯем ки ба саволаш ҷавоб ёфтем. рафтем. Симурғ, салом, Симурғ. салом бежан. салом манижа. шумо хурсанду қаноатманд менамоед. маълум ки ба саволи ман ҷавоб пайдо кардед. кани акнун гӯед, аз ман ҳам бузургтар кӣ будааст? одам. аз ҳама зур одам будааст. мо аз ҳама зурем. о ёфтед. дуруст, аз ҳама зуру бузург одам аст. лекин ҳар одам зур намешавад. дӯсту якони ман, пас кадом одамро зур мегӯянд? ана ба ҳамин савол ҳам аввал худатон ҷавоб пайдо кунед. аз куҷо ҷавоб пайдо кунем? ҷӯянда ёбанда аст. аз ҳама ҷо ва аз ҳама кас. рост гуфти Симурғ. ҷӯянда ё банда аст. мо ба як савол ҷавоб пайдо кардем, ба инаш ҳам ҷавоб меёбем. Бежан, ҳозир рафта бобоямро мепурсем. бибию бобоям имрӯз дар хонаи шумо меҳмонанд ку? ба саволи мо албатта ҷавоб медиҳанд. рафтем манижа. шумо ба саволи Симурғ ҷавоб ёфте? ёфтем вафодор. аз ҳама зур одам будааст. лекин як саволи дигар пайдо шуд. чӣ хел савол? ҳозир мефаҳмӣ. ассалом бобоҷон. ассалом бибиҷон. وعلیکم بر سلام شیری نکنی من اینقدر شما سراسیمه دستوریکانی بیبی خوب даву тоз кардед. не бибиҷон, мо ба як савол ҷавоб ҷустуҷӯ дорем. کنی سوالتون رو شنویم бобоҷон, дар олам аз ҳама зур одам будааст, лекин ҳар одамро бузург намегуфтанд. шумо ба мо гӯед ки кадом одам ва чӣ хел одам бузург аст? воқеан саволи аҷоиб. من با دلی پر به سوال شما جواب میدهم آدمی که بسیار کتاب میخواند از همه زور است ташаккур бобоҷон. کجا میروید سرواسی من نشوید حالا جواب دوام دارد чӣ хел давом дорад бобоҷон? لیکن کتاب خواندن کم است آدمی زور خصلتی بسیار دارد اول اینکه با سواد است یعنی کتاب میخواند کتاب دانش میدهد دانش که پیدا شد آدم کسب میآموزد صاحب کسب که شد بیکار نمیماند гуфтанд ку дар олам ҳар касе бекор гардад ба чашми аҳли олам хор гардад. انا باز بیبیتون رو پرسید وای این جواب را پورتر میکند هر کس این سوال رو به شما گفته است زیرک و دانا بوده است. آدم زور همان است که کتاب خوانده سواد و آداب گرفته است. سواد و آداب یک جایه شده آدم را صاحب کسب و کار میکنند. کسب و کار عزت و آبرو میدهند. آدمی با آبرو در همه جا عزیز است. همین خیل آدم را آدمی بزرگ و زور میگویند. من مثلا بیبیتون سوزنی و کرته چکن میدوزد نصف دخترکان محله کرته های چکن بیبیتون دختر رو پوشیده گشتند یا مثال دیگر من بابایت منیژه جان دوریدگرند. در و دروازه های قصر و مهمان خانه های دوشنبه را این کس کنده کاری کردگی همه میشناسد و تعریف میکنند. باز چی گویم؟ انا پدری بیژن جان بیناکار است. در دوشنبه چی بیناهای بلند و خوشنمود ساخت. مادری بیژن جان معلمه. چقدر بچه ها از وی آداب و سواد آموختند. طرح بینای با حشمت قصر ملت را شاگردان مادری بیژن جان کشیدند. تشکر بیبیجان. شما هم کتاب خوان شوید و آداب یاد گیرید و کسب آموزید و کار کنید. عالم گلستان بشود. همه تعریفتان میکنند. شما را آدمی بزرگ میگوید. шуморо дида мо ҳам ифтихор мекунем. сарамон ба осмон мерасад. фарзанди нафс боғи падар гуфтанд. اکنون با من گوید که با شما کی این سوال را داد؟ Симурғ бибиҷон. کی؟ سیمرغ؟
ҳамон симурғи афсонавӣ? бале бибиҷон, мо симурғро медонем, ҳар замон во мехӯрем. чӣ хел нағз? симурғ дӯсти шумо шуда бошад? хушбахту доно, одами ҳақиқию бузург мешавед набераҳои ширин. симурғ паррандаи доною ҳаким аст. дар лаҳзаи душвор пайдо шуда ба одамон ёрӣ мерасонад, мушкилашонро осон мекунад, ба саволашон ҷавоб медиҳад. лозим шавад, ба худ савор карда ба ҷойҳои дур бурда тамошо медиҳад. ҳар ки симурғро бубинад, албатта хурсанду хушбахт мешавад. бачаҳои азиз, шумо боз бо чанд қаҳрамони сандуқчаи зулбиё шинос шудед. минбаъд ҳам бо бежану манижа ба тамошои шаҳру деҳоти тоҷикистони азизамон мебароед. ба кишварҳои дигар меравед, илму дониш меомӯзед, ақлу одоб ёд мегиред. шоҳиди садҳо ҳодисаву воқеа мешавед. ба даҳҳо саволи худ ҷавоб пайдо мекунед. яъне одами бузург шуда ба халқу ватан хизмат мекунед. дур нараведу сандуқчаи зулбиёро бо диққат тамошо кунед. Show me